25 январ асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар аввалин нишасти сарони кишварҳои Осиёи Марказии Чин ки дар шакли маҷозӣ баргузор гардид иштирок ва суханронӣ карданд. Саммит таҳти раёсати раиси ҷумҳурии мардуми Чин муҳтарам Си Ҷинпин сурат гирифт. Саммит ба сисолагӣ барқарор намудани муносибатҳои дипломатӣ миёни кишварҳои Осиёи Марказӣ ва Чин бахшида шуда буд. иштирокдорони нишаст дар робита ба ҳолати муносибати ҳамкории кишварҳои Осиёи Марказӣ ва Чин ва дурнамои рушди минбаъдаи онҳо дар доираи нишасти Осиёи Марказии Чин табодули афкор анҷом доданд. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни суханронии худ самараи 3 даҳсолаи охирро дар роҳи рушди робитаҳои Тоҷикистону Чин ва то сатҳи шарикии стратегии ҳамаҷониба баровардани онҳо баланд арзёбӣ намуданд. Зимнан сарвари давлати мо ташаккули заминаи мусоиди ҳуқуқиву шартномавӣ, роҳандозии муколамаи доимии сиёсӣ дар рӯҳияи эътимод, нишондиҳандаҳои баланди ҳамкориҳои иқтисодиву тиҷоратӣ ва сармоягузорӣ, аз ҷумла татбиқи тарҳҳои бузурги инфраструктуриро натиҷаҳои назарраси ин давра донистанд. Пешвои миллат алоқамандии Тоҷикистонро ба идомаи муколамаи созандаи сиёсии ду давлат дар сатҳи олӣ ва бо тадбирҳои нави амалӣ ғанӣ гардонидани мазмуну мундариҷаи ҷанбаҳои гуногуни шарикии стратегии ҷонибҳо ҳам дар чорчӯби дуҷониба ва ҳам бисёрҷониба таъкид карданд. Дар робита ба ин соҳаҳои тиҷоративу иқтисодӣ ва сармоягузорӣ, бахусус дар бахшҳои саноат, энергетика, аз ҷумла энергияи сабз, ҳамчун заминаи калидии иқтисоди сабз, нақлиёт ва таъмини ҳамлу нақли бемамонияти борҳо, кишоварзӣ ва иқтисоди рақамӣ аз самтҳои афзалиятнок дониста шуданд. Дар суханронии худ пешвои миллат ҳамчунин густариши муносибатҳои ҳамкориро дар арсаҳои зикргардида дар қолаби механизми Осиёи Марказии Чин аз ҷумла андешидани тадбирҳои иловагиро ба мақсади тавсеяи савдои байни ҳамдигарӣ ва афзоиши ҳаҷми табодули мол, ҳамчунин фароҳам овардани заминаи мусоидро барои ҷалби фаъоли сармоя ба татбиқи тарҳҳои судманди иқтисодии минтақавӣ, аз ҷумла дар доираи ташаббуси як камарбанд як роҳ созгор ба манфиатҳои ҷонибҳо арзёбӣ намуданд. ҳамкориҳои фаъоли ҷонибҳо дар соҳаҳои тағйирёбии иқлим ва таъсири манфии оқибатҳои он ба иқтисоди кишварҳои минтақа муҳим дониста шуд. муҳимияти ҳамкориҳои ҳамоҳанг дар соҳаи тандурустӣ, бахусус дар шароити пандемия, бо мақсади идомаи ҳамкориҳои судманд ҷиҳати пешгирӣ ва назорати бемориҳои сироятӣ, аз ҷумла дар доираи Созмони ҷаҳонии тандурустӣ таъкид карда шуд. Дар ҷараёни мулоқот ҷонибҳо вазъи кунунии байналмилалӣ ва минтақавиро мавриди баррасӣ қарор доданд. Дар ин зимн сарвари давлати Тоҷикистон зарурати тавсеяи ҳамкориҳоро дар соҳаи амният бо дар назардошти вазъи мураккаби ҷаҳонӣ ва минтақавӣ, ҳамзамон мавҷудияти таҳдиду хатарҳои муштарак таъкид кард. Дар ин зимн муқовимат дар баробари терроризм, тунгароӣ, ҷудоихоҳӣ ва ҳамзамон ҷинояткории муташаккили трансмиллӣ, гардиши ғайриқонунии маводи мухаддир аз вазифаҳои аввалиндараҷа номбар шуданд. Дар робита ба ин таваҷҷӯҳи ҳозирин ба вазъи мураккаби Афғонистон ҷалб карда шуд. манфиатдор будани Тоҷикистон ба истиқрори сулҳу субот дар он кишвар бори дигар таъкид карда шуда, аз даъвати Созмони Милали Муттаҳид ҷиҳати расонидани кӯмакҳои башарӣ ба мардуми Афғонистон ҷонибдорӣ сурат гирифт. Дар хотимаи сухани худ пешвои миллат зикр намуданд ки Тоҷикистон ба идомаи ҳамкориҳои бисёрҷонибаи кишварҳои минтақа, бахусус дар доираи Созмони Милали Муттаҳид, Созмони ҳамкории Шанхай, машварати ҳамкорӣ ва тадбирҳои боварӣ дар Осиё ва дигар созмонҳои байналмилалӣ ва минтақавӣ аҳамияти хоса медиҳад. Дар ин зимн муҳимияти рушди минбаъдаи ҳамкориҳои кишварҳои минтақа дар чорчӯби Осиёи Марказӣ ва Чин таъкид гардид. сарони давлатҳо дар хотимаи ин саммит изҳороти муштарак миёни кишварҳои Осиёи Марказӣ ва Чинро тасдиқ карда, ба вазирони корҳои хориҷӣ барои татбиқи минбаъдаи пешниҳоду ташаббусҳои дар чорчӯби саммит баррасишуда супоришҳо доданд.